Ба шири модараш қасам хӯрда буд, кани он қасамҳояш? Ба Қуръон қасам хӯрда буд, кани ҷавоби он қасамҳояш? Акнун Раҳмонов фақат монда буд, ки ба достонҳои Бобои Файз, ба шеърҳои Муҳаммадғоиб ё ким ки дигар қасам хӯрад. Дигар ба ҳар чизе Раҳмонов қасам хӯрад, касе ба қасами ин буз бовар надорад. Қасами Раҳмонов мисли қасами ҳамон буз аст, ки ҳар сол вақте ки вақти ҳомила шудан аз дарди ҳомила савганд ёд мекард, ки агар зинда монам, ман дигар бо ягон такка ё бузи нар дигар ҳамхоба намешавам. Ва дигар ба қасамҳои Раҳмонов ҳам мардуми Тоҷикистон бовар надоранд. Дар ҳамин 21 сол Раҳмонов коре кард, Тоҷикистонро ба Торикистон мубаддал кард. Хонаҳои бебарқ — ин Раҳмонов аст, хонаҳои бегармӣ — ин Раҳмонов аст, муҳоҷирони сарсону саргардон — ин Раҳмонов аст, чеҳраҳои ноумед — ин Раҳмонов аст, чашмони ашколуд — ин Раҳмонов аст. Мо дигар намехоҳем, ки дар зери зулми ин золим зиндагонӣ кунем.